салом дӯстон, барномаи имрӯз дар душанбе аст аз сомонаи оилатиҷӣ. Пагоҳ шанбе рӯзи 19 апрели соли 2025 дар шаҳри Душанбе рӯзи пойтахт ҷашн гирифта мешавад. Ба ифтихори ин рӯз як силсила чорабиниҳои бошукӯҳи идона ҷашн гирифта мешаванд. Дар Коғи Суруж 19 апрел соати 13:00 бахшида ба рӯзи пойтахт барномаи калони консертӣ баргузор мегардад. Дар ҳамин толор инчунин маросими тантанавии ҷоизаспорӣ ба ғолибони озмунҳои шаҳрӣ, беҳтарин беморхонаи шаҳр, беҳтарин табиби оилавӣ, табиби сол, муаллими сол, хонандаи сол ва дигар озмунҳо доир гашта, ғолибон аз ҷониби ҳукумати шаҳр бо тӯҳфаҳои хотиравӣ сарфароз гардонида мешаванд. Бахшида ба рӯзи пойтахт санаи 19 апрел ҳамчунин ниммарафони байналмилалӣ баргузор хоҳад гашт ки дар он дар баробари варзишгарони тоҷик ҳамчунин варзишгарон аз хориҷи мамлакат иштирок менамоянд. Барои баргузории ниммарафон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз хазинаи рушди пойтахт 590 000 сомонӣ ҷудо кардааст. Ниммарафон аз Наврӯзгоҳ сар шуда, варзишгарон бояд масофаи 21 километр 97,5 метрро тай намуда то ҳайкали Исмоили Сомонӣ дар майдони Дӯстӣ бирасанд. Дар ин рӯзҳо ҳамчунин дар боғҳои истироҳатӣ ва марказҳои фарҳангии чор ноҳияи шаҳри Душанбе ҷашнҳо баргузор мегарданд ва шумо метавонед бо аҳли оила ва фарзандону пайвандонатон дар ин чорабиниҳо иштирок варзида иди худро бо рӯҳи болида гузаронед.